салом дӯстон, шаби гузашта бозиҳои даври ҳаштагниҳоии ҷоми Испания баргузор шуданд. Дар марҳилаи яккашфинал қариб аксари дастаҳои топ ғалаба карданд ба ғайр аз Реал. Дастаи шаҳри Мадрид рақиби пурқувват дошт. Дар дербии пойтахт Атлетико интиқом ситонид. Дар бораи натиҷаи ҳамаи бозиҳои ҷоми Испания ва хабарҳои дигари футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст. моро то рақобатҳо интизор мебошанд. Интер қувваи худро бо Латсио месанҷад. Байер ба меҳмонӣ Лейпциг меравад. Барселонаро бозии мушкил бо Бетис интизор аст. аз Жирона дар майдони худ бо Севилья рақобат мебандад. чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар ҷоми Испания диққати асосӣ ба бозии Атлетико ва Реал Мадрид буд. дар мавсими ҷорӣ дербии шаҳри Мадрид аз нигоҳи ҷолибияти бозӣ ҷои Эл Классикоро гирифтааст. серияи сеюми дербиро шаб тамошо карда ҳаловат бурдем. ногуфта намонад ки серияи чорумаш ҳам хеле наздик аст. бозии қаблии дастаҳоро дар хотир дорем. рақобати шадиду ҷолиб ки бо ҳисоби 5-3 ба нафи Реал ба анҷом расид. дар бозии шабина бошад Атлетико қасди худро гирифт. аз хатои он бозӣ Симеоне дарс гирифт ва дар ин дидор онҳо ислоҳ шуданд. мисол аз темпи бисёр баланд ва прессинги ҳамешагии Атлетико даст кашид. ин ба он овард ки қувваи бозингарон дуруст тақсим карда шуд. дуввум, Симеоне экстра таймро интизор буд ва барои ҳамин тағйиротро дер анҷом дод. ин таъсири худро расонд. сеюм, дар маркази майдон Коке ва Депол кори худро 100% иҷро карданд. хай Гризман маълум ӯ чун ҳарвақта олӣ буд. баъди ин ғалаба Атлетико ба даври чорякниҳоии ҷоми Испания баромад. Реал дар ин мавсим ду мағлубият дорад. ҳар ду аз Атлетико, яке дар Ла Лига ва дигараш дар ҷоми Испания. рақиби Барселона дар ин марҳила дастаи Унионистас буд. аввал шуда ин дастаи дивизиони пасти Испания гол зад, аммо Барса зуд ба худ омада бо 3 голи худ ҷавоб гардонд. Каталониё ҳам бо ин ғалаба ба даври чорякниҳоӣ баромаданд. бозии дигари ҷоми Испания як рӯз пеш аз ин баргузор шуданд. ба марҳилаи чорякниҳоӣ ҳамчунин Жирона, Реал Сосидад, Селта, Атлетик, Мальорка ва Севилья баромаданд. Марко Ройс метавонад аз Борусия Дормунд биравад. шаҳрномаи легендаи дормундиё тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. дар ин мавзӯъ то ҳол оромӣ аст. Борусия Дормунд то ҳамин дам ягон қадамеро барои тамдиди шаҳрномаи Ройс намондааст. худи Марко бо эҳтимоли зиёд интизори шаҳрномаи нави дормундиё аст, вале вақтам кам мондааст. тибқи хабарҳо, Борусия Дормунд нақшаи тамдид кардани шаҳрнома ва имзои қарордоди нав бо Ройсро надоранд. аз ин маълум мешавад ки бозингари олмонӣ метавонад ба дастаҳои дигар гузарад. яке аз вариантҳои асосӣ барои ҳамлагари олмонӣ баргаштан ба Борусияи дигарӣ аст. Ройс аз соли 2009 то 2012 шарафи дастаи Борусия Мюнхенгладбахро ҳимоя мекард ва соли 2012 ба Борусия Дормунд гузашт. агар кор ҳамин тавр ҷараён гирад, Ройс бояд омода бошад ки аз ҷиҳати молиявӣ ақиб меравад, яъне гладбахиҳо ба ӯ маоши хеле кам аз Борусия Дормунд медиҳанд. Калвин Филипс метавонад карьерашро дар дастаи Барселона идома диҳад. бозингари англис дар Манчестер Сити мавқеашро пайдо накард. ӯ мехоҳад ба дастае гузарад ки ба ӯ имконияти бозӣ дода вақти бештарро ҷудо мекунад. Барселона ба ин футболбоз чунин имконият дода метавонад, аммо мушкили Барса чун ҳарвақта пул аст. якумаш ки Барса қудрати хариди пурраи Филипсро надорад. ин ҷо гап танҳо сари аренда меравад. барои овардани ӯ каталониҳо бояд аз бозингарони кунунии худ ягон нафарро фурӯшанд ё агар ба аренда биёранд, танҳо маоши ӯро бидиҳанд. вале бо чунин ҷараёни кор дастаи Манчестер Сити розӣ шуда наметавонад. онҳо бозингари худро ба аренда бе пул равон карда наметавонанд. барои Манчестер Сити пардохт кардани музди маоши Филипс ягон мушкилӣ нест. агар Барселона хатти нимҳимояи такягоҳиро қавӣ карданӣ бошад, пас каталониҳо бояд ҳатман барои ҷалби Филипс меҳнат кунанд. яке аз мавқеҳои заифтарини Барса маҳз хатти ниммуҳофизаи дифоӣ аст. пас аз рафтани Бускетс ин мавқеъро ҳеҷ кас гирифта наметавонад. Ромеоро Барса тобистон овард, вале ин ҳалли мушкилот нест. ӯ танҳо дар чанд бозӣ худро хуб нишон доду нопадид гашт. аз ӯ бозии баробар ва наздик ба Бускетсро интизор буда нашояд. ӯ ҳамин қадар маҳорат дорад ва дар Барселона ҳама инро медонанд. аз ин лиҳоз овардани Калвин Филипс аҳамияти беандоза дорад.
аз он рӯзе ки хабари таваҷҷӯҳи ҳақиқии Реал ба Мбаппе баромад, ҳама ба суоле дуда шуданд ки мадридиё ин футболбозро бо Винисиус чӣ тавр дар як ҳайат ҷо медиҳанд. Вариантҳои зиёд гуфта шуданд, аз ҷумла истифодаи Мбаппе ҳамчун ҳамлагари марказӣ ва Вини дар мавқеи худ. Аммо пас аз омадани Беллингем, Реал Мадрид бо ду ҳамлагар бозӣ дорад. Дар мавсими ҷорӣ инҳо Вини ва Родриго ҳастанд. Хосело яке аз онҳоро иваз мекунад. Бо омадани Мбаппе ё Винисиус ё Родриго захиравӣ мешаванд. Аммо чандин борҳо шоҳид шуда будем ки ду ситораи тобон ба ҳамдигар кӯмак накарда бештар халал мерасонанд. Яке аз онҳо бояд дар сояи дигаре бошад, вале айни замон куллан хабари нав пайдо шуд. Реал Мадрид барои ҷо кардани Мбаппе дар ҳайят Винисиусро мефурӯшад. Дар даста гӯё қудрати нигоҳ доштани ҳардуи футболбоз нест. Реал чандин борҳо дар таърих ситораҳои зиёдро идора мекард, наход аз ӯҳдаи Мбаппе ва Винисиус набарояд. Ҳамаи инро Манчестер Юнайтед шунида дарҳол кӯшишҳои харид кардани Винисиусро карда истодааст. Тибқи хабарҳо, дастаи шаҳри Манчестер бо роҳбарияти Редклифф омодааст то 103 миллион евро барои харид кардани бозингари бразилӣ ҷудо кунад. Ин маблағро мадридиён метавонанд барои харид кардани Мбаппе сарф кунанд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайр бардорон дар паноҳи Аллоҳ.